ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар назди бозори Корвон қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Дар ин ҷо маркази савдои ҳафтахтар, дар наздаш Газпром, дар ин ҷо бошад худи бозори Корвон ва аз ин тараф роҳ ба сӯи автоцентр ва Сахобат. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин бинои 14 шонага ҷойгир аст. Дар 14 шонаш бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, лесничи площадка ва худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 14 шонаи бинои новостройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Хона полноценни духонага мебошад дӯстони азиз, яъне сета треза дорад. Инҷо ҳамон дӯстони азиз, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. Дар ин ҷо ҳоҷатхона, ва ин ошхона. дӯстони гиромӣ, ҳуҷҷатҳои хона айни замон шартнома мебошад, лекин ба наздикӣ техпаспорт бояд тайёр шавад. ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед, хонаҳо таъмир доранд, таъмирашонам хуб мебошад. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ назди бозори Корвон рӯ ба рӯи маркази савдои ҳафт ахтар қарор дорад. Дар наздикии хона ҳам мактаб, ҳам бозор ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд, бо транспортам мушкилӣ нест. ман ҳамин гуна манзараи зебо мебошад дӯстони азиз. Дар назди бино ҷои таваққуфгоҳ барои мошин ҳаст. нархи хона бошад 420 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад. срочна пул лозим аст дӯстони азиз. хона фавран фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят фурсати хуб аст. ду хонагаи полноценни 64 метри квадратӣ дар назди бозори Корвон. марҳамат ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.